ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан. Имрӯз 29 октябри соли 2025 сол 13 дона мошине бачаҳо азиз, 13 дона мошин, нарх наво аз 9000 сомон боло. Бениҳоят мошинои зур, ами Camry гарани арзонай тамошо кунен. Хулоса дӯстон, навори мошино баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунен, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза навурда ҳастай, Zefira ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Opel Astra F ҳастай, Astra H ҳастай, 2114 ҳастай, дӯстон азиз, хечибекои арзон ҳастай, Camry ҳастай, BMW ҳастай, Mercedes ҳастай, Nexi ҳастай. Хулоса навори беҳтарин видеоро сар мекунем, бо диққат тамошо бикунем бачаҳо азиз. Дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ, силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунем, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. Маъқул боша гузарен тамошо кунем инҷа. Силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. Фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшие ки равонмон кардам. Astra G рӯй кардам ки солаш 2000 сол бачаҳо азиз. Opel Astra G. мошина мотораш 1.6 коробкаш боша механика, фақат бензин. дуто электропакет дора, ҳуҷҷат 1 моҳа. мошин адреси шаҳри Душанбе. 63000 мега, солҳои 2000 сол дӯстон. муомилаи соз дора. WhatsApp шона мегзорам, оиди ами Astra G боз маълумоти бештар, видеонаворша, хуб далши суратҳои нав-навша талаб кунен. чизе ки ман навор мекунам, то ҳадди имкон адресҳое ки мисол равон мекунанд пешкаштон мекунем. шумода мехонем далши маълумоти бештар, ҳуҷҷатгузорӣ, нарх наво, исӯзша ҳамаша худтон байни якдигар ҳал кунен. Саудо ТВ фақат эълон мекуна сабаби саудошавӣ. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G навбатӣ ҳастай ки солаш 99 сол. мошин тайёрай бачаҳо азиз, тайёр кардагиай. мисол навоз хай номеро транзит кардагӣ. ами транзитҳо бениҳоят хубиш ҳамияй ки мегирен ами 600, 700 ёки 800 сомонда ба номтон мекунен мошин. ами қазурайда. хоб солаш 99. мошин дар Душанбе 48000 сум нархаш. бензини газ. мотораш 1.6 коробкаш боша механика. мошинша дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати хуби беҳтарин. мотор, хадавои балонош, газу бензин ҳамаш созай мега. ҳуҷҷатош утилизатсия дора. ҳуҷҷат дора. харидори аниқ занг зана камтарак муомила мешава. ҳозираша 48000 гуфтесиян, боз каму беш савдо мешава. 99 сол Astra G 1.6 занг зада пирсен. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшимон дӯстон. Opel Astra F ҳастай ки дӯстон азиз фурӯшӣ. хечибека нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. ҳамира дар аблошка мондем. аблошкаи видеода. хоб солаш боша 97. мошин дар ноҳияи Ҳамадонӣ 37000 сум нархаш. 37000 нархаш, бензини газ, мотораш 1.6 коробкаш механика. қисми салон тоза, ҳуҷҷати солона дора мега, утилизатсия ҳам дора, ҳама чиш нав кардагиай. ҳозираш ба 37 камтарак савдо мешава. хечибекои 97. занг занен, пирсен, боз маълумоти пураша бигирен. дар видеое ки гузоштем дар числаи 29 имконият агар боша, ба шарти имконият боша якта лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. далши баъдан мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ.
маркаи Opel-ро зиёдтар мақсад талаботш бисёртар кай. Ба ҳамон хотир ҳамин половинаи видео фақат Opel мешава бачаҳо. Баъд дигар маркаҳо якта. Opel Astra дар кузуфи универсал. Мошина солаш 2006 дӯстон. Адресо шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 56,000 сум мегаша. Хай худо хоҳад ячнимчи муомила мекунанша. Газу бензин 1.8 моторш, коробка механика, краскаш тоза. Ин ҳамин ҳолат савдо мешава 56,000 сомонӣ. Нигоҳ кунед, солҳои нав шайда. Чеминаи Opel FKO мисол 95, 96, 97, 98 хай бо навтарака ёхи 2006 сол 56,000 савдои соз дора. Занг занен ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат кинед. Мегзарем ба панҷумин Zafira-и фурӯшӣ. Zafira-ам талаботш бениҳоят бисёрай, кам мемонемш. Opel Zafira солаш 2002 дӯстон. Мошин дар ноҳияи Рӯдакияй, территорияи Душанбе. 45,000 нарх. Хоб бензини холӣ, моторш 1.8, коробка механика. Эшам аз учёт бировардагӣ тайёр. Срочна ҳуҷҷатҳои солона ҳаст, мега охири нарх 45 та. Беҳуда нороҳат накунен. 2002 сол. Хоб баъдан дӯстон чизе ки равон мекунен, мисол мошинаи, хонаҳай, заминаи, квартираҳай ҳаракат карда видеонавор карда роҳӣ кунен, чем суратҳои холӣ. Имкон набоша баъд ҳамин суратҳои фасон бигирен, равон кунен. худо хоҳад дар якчанд сайтҳо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. ҳамин силкаи комментария дорен, телеграм канал мондагим, дар ин ҷанбу баъзе чизҳоро эълон мекунем, бинем. Мегзарем ба шашумин Мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class. қадр қомати фасон қатӣ, мордои зур. E-Class-и солҳои 97 бачаку азиз. Мошин ҳозир дар Душанбе ҳай 39,000 мега. 39,000 сум. Бензини газай, моторш Д, коробкаш механика, автомат механика ҳай. Ассалому алайкум бародаро. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, дар ҳолати хуб мебошад. Утилизатсия дора, ҳуҷҷатҳо гдета 7 моҳа ҳастай, танировкашам 7 моҳ. Элегансай мега. Хадавои сатфоиза кардагӣ. Хоб 39,000 муомила дора. Мерседес харо ҳамиҷа бошен, маромад, занг занен. Баъдан аз кадом маркаи мошин шумо даркорай ҳаракат кард, дар таги комментария нависен. ҳамин нависта монен, худо хоҳад мо иншоалло ҳаракат мекунем ки навор кунем да. Мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстон. Daewoo Nexi. Солаш 2005 сол мега. Мошин дар клуб. 8100 сум нарх. ҳамин хел адрес. Шояд 96 боша, шояд 2002 боша, шояд 2005 боша. ҳамин чизе ки мисол мо қабул мекунем адресҳоро дӯстон, ҳамин хел мехонем, аз талим маълумотша худтон мегирен. 8100 сум солаш 2005 дар шаҳри Клуб. Гази бензин. Мошин краска талаб конкретни. Дидесте на? Объёмаш 1.6 механика. ҳолати бад да нестай мега. Тагош варид надора, пусидагӣ надора, краска талабай лабавой. Хоб беҳуҷатай утилизатсияша гум кардагӣ мега. 8100 сум ҳамиқа нархаш. Ай занг зем пирсем бо. Мегзарем ба ҳаштумин Lada Vaz 2109. 09-и 7400 сомона. 7400 сум Lada Vaz 2109. солои 98 дар шаҳри Душанбе. Гази холӣ. Моторш 1.6 коробка механика. одамое ки любители ҳамин хели советскиҳо ҳастен, ина марамад 7400 муомила дора, дар ҳолати хуб қарор дора. Моторш коробкаш мега 100 мега. хоб заводской чӣ мега краскаш, краска заводской гуфтастан. ҳаяка ход далчи бо маълумотша аями соҳиб мулко бигирен.
7498 сол 2109 фурӯшӣ занг за пурсен дӯстон азиз. мегзарем ба нӯҳумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry 2004 сол дӯстон азиз. мошин дар шаҳри Душанбе 49000 сомон, объёмаш 2.4 автомат ай. бензини газ. телефон WhatsApp рӯи экрани шумо. Ассалому алайкум, мега Toyota Camry 1, объёми 2.4 хати, мотор 100%, нав задем, вагони японка, коробка 100, кондитсионер кор мекунад, 4 баллон нав, ҳуҷҷат утил 1 сол, танировка 2 моҳа дора, мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 2004 сол, 49000 сомонӣ Toyota Camry 1. занг занен, боз маълумоти бештарша бигирен. баъдан дӯстон ҳами канали Saudo TV дар инҷа мо мошин мегзорем. асбо главни Saudo TV аст ку дар уҷа фақат хонаҳоро навор мекунем. хонахар бошен агар уҷадам даромада бо ҳаррӯза хона навор мекунем. бинем бача азиз. мегзарем ба 10-умин мошини фурӯшӣ. BMW 3. BMW 3 серияс астае ки 2000 сол, соли бароришаш. ана ин мошин дӯстон дар шаҳри Душанбе 57000 меган, бензини холӣ. объёмаш 1.8 ай. 1.8 механика. ҳолати беҳтарин. WhatsApp шона мегзорам, маълумоти бештарша бигирен. 1.8 хати хай ҳамин масъалаи хӯрданаш соз ай. BMW хишру мехӯранд, не ки дағалам шавад сагҷон ай бечаро. ҳами харворӣ мегарда вохӣ. ай занг занем, боз маълумоти пурраша бигирем. BMW нафарои ки мисол BMW ҳай каган ё ин масъалара 100% медонанд ки чӣ хели мошин ай. чем Mercedes, чем дига машино BMW 100 накунен дӯстон дига. 2000 сол 57000. нигоҳ кун чӣ хел нархи зурон. мошинам хели састаяни қадду қоматаш фасон метавад. мегзарем ба 11-умин Mercedes фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class. C-Class-ҳои 98 бачак азиз. аз учуд баровардагӣ тайёр. хоб мошин дар Душанбе 60 мега, бензини газай, моторш 2 коробка механика, ҳолати нахаду. рақамҳои дастии ахираш 10-10. мошин ягон камбудӣ надора. фақат хоҳиш карда мешавад ки ҳами Mercedes харои муҳтарам беҳуда нороҳат мо накунен шид. ҳами кадомитон хеле дили ҷигари харид кардан дорен, дар рақамҳои дастӣ ё ки WhatsApp да нависонен, иншоалло муомилаи соз мешавад. ина C-класси 98. видео чӣ хеле дӯстон? мошино арзонай, қиматай, нарх наво чӣ хеле? шумо любители кадом маркаи мошинен? таги коммент нависен, худохоҳад навор мекунем, пешкаштон мекунем видеоҳои баъдина дӯстон азиз. мегзарем ба 12-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солои 97 дӯстон азиз, дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 37000 бензини газ, кузов хэтчбек. объёмаш 1.6, коробкаш механика, састаяни соз хати бача азиз. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. утил дора, марҳамат. инами хэтчбека 97 выпуска 37 мегем, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ да қарор дора. любителои хэтчбек ҳамҷа бошен, агар ки аз нуми канали мо ҳар як мошине ки навор мекунем дӯстон, аз нуми мо ки гап занем, худо хоҳад иншоаллоҳ муомилаи созтон мекунам. фақат рафти тамошои видео имконият ёфта лайк монен. ҳамин лайкҳои шумо сабаби тобравии навор мешавад. ира мисол шумо намедонед дӯстон, аз ҳисоби шумо дастгирӣ калон мешавад. мегзарем ба 13-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G. Astra G 2001 сол 44500 сум мега. нарха бинен чӣ хел зура. солаш 2001, шаҳри Кулоб. бензини холӣ, моторш 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор инжектор, коробка, мотор хадавои 100%, тупча кардагӣ хадавояш, 4 баллон нав пачка мондагӣ. хулоса мошин тайёр кардагӣ. кадомитон серьёзни харидорен, занг бизанед.
خب روزا نواری ما دوستان با 13 دونه ماشین جمع بس چیزی که یافتیم روی کردین خواهش کردین حرکت که همش موندیم بعدا برای قبول رکلام واتساپ هم میگذارم دستین در روی اکران شما چیزی باشه روی کنین دو خواهد رکلام کرده فروش هم میگذاریم در کامنتاری سیلکای تلگرام کانال های گذارین در جمع ماشین ارزون هم میگذاریم زنده باشه.